салому алайкум ба ҳама мардуми муҳоҷир, ба ҳама мардуми тоҷик, ҳар як нафаре ки ҳамавақт наворҳои моро тамошо мекунед, дастгирӣ мекунед, комментариҳои хуб менависед ва боварӣ доред. Хубе, иншаллоҳ ҳар яки шумо. дар имрӯза видео ай нарх навои билети ҳавопаймо шуморо хабаррасон мекунем ки фикр мекунам донистанатон хубтар ва беҳтарин ай. Ногуфта намуна нафарҳое ки тамошо дорен, лайк ва нафарҳое ки обуна шудаги нестен, ҳатман обуна шавен. барои пешравии канали мо ва паҳншавии видео беҳад дастгирӣ хуб мешавад. ҳамчунин номер мемонам, кадомеда ки билети ҳавопаймои кадом шаҳр ба кадом шаҳре ки дар кор мешавад, метавонед ки дар WhatsApp нависен, ай нарх наво пурсон шавем ва беташвиш ба дили пур харидорӣ кунем. Фарқият надорад ай Россия ба Тоҷикистон ё ки ай Тоҷикистон ба Россия, кадом шаҳреш ки бошад беташвиш. хоб, аввалан барои билет чӣ гуфтаниём? чӣ хеле ки аввали моҳ да бигем ки арзонтар буд, ҳатто ҳамин рӯза ки дар кор мешид 10-12 ҳазор рубл да меёфтем, айни замон ай Россия ба Тоҷикистон омадан қиматтар шидагай, бигем нархҳо боло рафтагай, бо бигем наздикиҳо да арзонтарай, вале охири моҳ то 30 ҳазор рублам нарх боло рафтагай. ва мерасонем нархҳои билета. Москва душанбе моҳи май, ай ҳама арзонаш айни замон 16-16.5 ҳазор рублай. ҳарчи гунае ки гуфтем охири мода то 30 ҳазор рублам ҳастай. ва нафарҳое ки мегӯянд ки наздик шавад, қимат мешавад ё ки арзон, ин билета ҳечи гуфта намешавад. ҳолате мешавад ки арзон мешавад, ҳолате мешавад ки ҷош тамом мешавад, ҳамин рӯзда бигем намеёвед. душанбе Москва бошад ай 24 то 27 ҳазор рубл моҳи май. моҳи июн Москва душанбе ай ҳама арзонаш 20 ҳазор рублай ва то 29 ҳазор рубл қиматаш. моҳи июн душанбе Москва бошад ай 28 ҳазор рубл то 32 ҳазор рубл. вақте ки телефон карда ай ҳама варианти хубтар шад ки масъалан 20 да гирифтани бошад, 19, 20, 21 пурсен, ҳатто мешавад ки як рӯз пеш ё як рӯз қафо бигем ки нархи билет фарқияти калон мекунад. моҳи май Москва клуб ай 16 то 30 ҳазор рубл, клуб Москва ай 25 то 26 ҳазор рубл. моҳи июн Москва клуб ай 22 то 30 ҳазор рубл, клуб Москва ай 26 то 29 500. моҳи май Москва Хуҷанд ай 19 то 28 ҳазор рубл, Хуҷанд Москва ай 23 то 26. моҳи июн Москва Хуҷанд ай 20 то 28, Хуҷанд Москва ай 23 то 25 500. моҳи май Москва Бохтар ай 19.5 то 29, Бохтар Москва ай 21 то 22. моҳи июн Москва Бохтар ай 26 то 27, Бохтар Москва бошад ай 25.5 то 29 ҳазор рубл. ва ҳамчунин бигем ки нафарҳоерам ки рафтани бошен дигар шаҳрҳо, Новосибирск, Екатеринбург, Санкт-Петербург, кадом шаҳре ки бошад ба тариқи электронӣ метавонед ки харидорӣ кунед. ҳамин қадар маълумот навигариҳо шава, ҳатман шуморо хабаррасон мекунем. як бор дигар раҳмат шахсиятҳое ки навора то охирша тамошо кардем. боқи паноҳи Аллоҳ бошен ҳаматон.